се китоби хубе ки оиди соҳаи тиб аст ва хондани онҳоро ман ҳамчун духтур барои шумо тавсия медиҳам. Якум записки юнова врача Михаил Булгаков. Булгаков низ худ духтур буд ва дар ин китоб нақл дар бораи духтури ҷавоне меравад ки пас аз хатми донишкадаи тиббӣ ба як деҳаи дурдасте сафарбар карда мешавад ва дар он ҷо фаъолияти тиббии худро шурӯъ мекунад. Дуюм китоб Ненавридӣ ном дорад ва китоби яке аз нейрохирургҳои хуби Британия Генри Марш мебошад. Ин китоб китоби биография аст. Сеюм китоби хубе ки барои шумо тавсия медиҳам ин история шарлатанства аз Найт Педерсон ва Лидия Кинг мебошад. Дар ин китоб оиди методҳо ва усулҳое суҳбат мешавад, усулҳои табобатие ки то ҳанӯз ҳазор сол аст истифода мешаванд. онҳо на танҳо асоси илмӣ надоранд, инчунин метавонанд ба беморон зарар расонанд. мутаассифона ин чизҳо дар Тоҷикистон низ вуҷуд дорад. Ин усулҳо масалан дар замони қадим барои табобати сифлис аз симоб истифода мекард.